Мухаммади Балачон бештар аз 1 сол мешавад ки дар ин толор машқ мекунад. Муҳаммадҷон ки дар чандин мусобиқаҳо иштирок кард, хушбахтона сазовори медали нуқра ва биринҷӣ гашт ва кӯшиш мекунам ки дар оянда боз хубтару нағзтар тамринҳоро идома дода дар мусобиқаҳо сазовори ҷои аввал шавад. Ба гуфти устоди дигараш Равшани Баҳодурзода, ӯ тавонистааст дар муддати кӯтоҳ дар чандин мусобиқаҳои шаҳриву вилоятӣ иштирок намояд. дастоварди Мухаммади Балачон хеле як пешрафти хуб мебошад ва дар оянда умед дорем ки як паҳлавони номӣ мегардад. Дар як ҳафта 3 маротиба машқ мекунад. Дар вақти таътил бошад ҳамарӯза. Ба гуфти наврасону ҷавонони дӯстдори ин намуди варзиш дар ин толор ки бо пешниҳоди асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва устоди варзиш Комроншохи Устопириен бо устодаш Устопир Устопиров сохта ба истифода доданд тамоми шароитҳо муҳайё мебошад ва наврасону ҷавонон вобаста ба синну сол дар як рӯз 3 маротиба тамрин мекунанд. дар як рӯз 2 маротиба тамрин карда истодааст ва бояд ба натиҷаҳои хуби варзишӣ ноил гардад. Муҳаммади Балачон ки ҳанӯз дар синфи 4 мехонад, аз устодаш ҳамарӯза усулҳои навро меомӯзад ва бо ҳамсолонаш онро иҷро карда рушд мекунанд. мусобиқа охирон бо 3 нафар гӯшӣ мегирифтам, дутояшро задам вале якумашро зада натавонистам. ҳар як машғулияте ки варзишгар мекунад албатта ӯ пешравӣ аст. Барояшон худи Комроншохи Устопириен машқро меомӯзад. Ба гуфти Комроншоҳ, Муҳаммад яке аз варзишгари наврас мебошад ки дастоварди охиринаш ҳам ҳакамону ҳам варзишгаронро дар ҳайрат монд. Муҳаммади Балачон худ зодаи ноҳияи Ёвони вилояти Хатлон аст. Бо сабаби иваз шудани ҷои кории волидайн дар маркази вилояти Суғд истиқомат доранд. худи қаҳрамони мо мегӯяд ки мақсади асосӣ ман ин ба мисли устодам Комроншохи Устопириен дар мусобиқаҳои сатҳи ҷаҳонӣ баромад намудан аст. моро бештар рабиамон Равшани Баҳодурзода дастгирӣ мекунад. ҳамсолини Муҳаммад дар толор зиёданд. Бештар маврид бо тавсияи мураббиашон худи Муҳаммад ба ҳамсолонаш усулҳои гӯштинро меомӯзад. Устопир Устопиров ки дар намуди бахши варзиш шогирдони зиёд дорад, мегӯяд ки шуруъ аз моҳи январ барои ҷалби ҷавонону наврасон ба варзиш гурӯҳҳои навро таъсис доданд ки хоҳишмандон метавонанд дар вақти холигии худ ба варзиш машғул шаванд. ба толорҳо варзишӣ биёянд, мардуми таҳҷоии хуҷанд фарзандони худа аз назди телевизион дуртар карда накор биёянд машқ кунанд, чунки ояндаи ин ватан дар дасти ҳамин ҷавонҳо аст. ба гуфти Комроншохи Устопириен, падару модарон бештар хоҳиш карданд ки чунин толорҳоро дар дигар минтақаҳои вилояти Суғд ба истифода диҳанд, то фарзандони онҳо низ аз рафтори бад дур бошанду аз паи тарғиби тарзи ҳаёти солим шаванд. биёянд барои саломатӣ, барои парчамбардори ватани худ шудан тамрин кунанд, ҳам саломатӣ, ҳам парчамбардори худ бошанд. Қудратулло Раҳматуллоҳ, Бароҷон Шерматов, Паёми рӯз.